Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ. Ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монед дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. Як хел абуд видео накардем. Дар ин видео тасмим гирифтем ки саволҳое ки дар видеои пеш менавистем, то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем ва то ҷое ки аниқ кардем, шумода маълумот расонем. Ва пешаи мавзӯъро сар кардан, ин номерҳое ки мондум, и бародар ай ҷои зиндагӣ мекардагитон мебара граница, мебиёра, номерҳоша сахтаин кунед, телефон кунед ва айнои мо салом биген. Ва ин номерҳое ки мондум барои билети ҳавопаймоае ки ҷой ба ки ҷой дар кор мешава, телефон кунед, иншаллоҳ як касомон мебинам, мега дар WhatsApp нависен, ҷавоб метиҳанд. Ва қариб 100,000 шида як ҳаракат кунед. Нафарҳое ки обуна шидагӣ нестен, обуна шавем, подписаться кунен. Беҳад миннатдор мешем, дастгирӣ хуб мешава. Бошен. Хуб мехонем комментариҳоро. Салому алайкум акай Абдулло. Акама патент доштум, веле ки новгород не ки дар Тюмен дар ҷои хоб қапидан гуфтанд ки десай варақа имзо кун. Барои айсари нав патент кардан ман имзо кардам. Тоҷикистон омадам, дигар рафта натонистастам. Москва барам, ҳаст ягон роҳи кушодани виза, илтимос бошад, ягон адвокат кушода тавонад, хело хуб мешавад. Вазъияти оилавиям хуб нест. Бояд равам, илтимос як ёрдам кун бародар. Алайкум салом бародарҷон. Аввал дар тамошобинҳо яда гуфтанӣ дорам ки дар ҳолате ки мақсад меқапанд ба ягон сабаб, ҳаракат кунед раҳи ҳаллаш боша, раҳи муомила карданаш боша, ё ки бе ҳичи бигем, ҳамин ҳаракат кунед, штраф накунанд, имзо накунен. Барои ки чӣ хеле ки медонед, штраф ки дета зиёд чи депортатсия мекунанд. Мақсад бисёриҳоша ҳолатҳое мешаванд, мегӯянд 500 рубли чи нестай, биспор бихеб барам, мегӯянд имзо мекунанд, баъдан ди штраф фарқ надорад, 500 рублае, 50,000 ки баъд депортатсия мекунанд. Ҳамин масъалаашда эҳтиёт кунед. Ва ин бародар дар ҳолате ки падар, модар, фарзанд, оила шаҳрвандии Россия набоша, кушода намешавад. Хуб, мехонем дигарша. Салому алайкум акай Абдулло. Ман як 2 рӯз пеш қапида 5 сола депорт карданд. 14 рӯз вақт доданд. Агар то 14 рӯза набурам, чӣ гап мешавад? Мисол 2 моҳ пас. Алайкум салом бародарҷон. Дар ҳолате дар метро дар раҳрӯ нақапанд, вақти рафтан дар аэропорт Жуковский бигем, проверкаш камтарай, ё ки аэропорт Домодед ва ҳастаи шиносои мо ки мегзаронанд, ҳамин дар омадани аэропорт ё ки раҳрӯ дар ягон ҷо нақапанд, документ напурсанд, таможни контрол намегардонад. Дар ҳолати видварени ҳам бошен, дар ҳолати депортатсия ҳам бошен, дар ҳолати сурокшам гузашта боша, таможни намегардонад. Рафтан метонен, вале главни нақапанд. Неким дар ҳолате ки қапидан ягон ҷода, через спецприём рӯй мекунанд. Хуб, салом бародар. Ман оилама оварданӣ. Писарам 3 сола нархи билет барои кӯдак чанд фоиз дай? Сомонаер бигем то 2 солая бепул, ай 2 сола то 12 солара 50% хато накунем. Агар расистки компаниҳо то 2 солая 1500, ай 2 сола то 12 солара 70-75-80% ҳисоб мекуна. Вале агар ай 2 сола як рӯз гузара, ай 2 сола то 12 сола да медроя, ё ки ай 12 сола як рӯзам ки гузаштагӣ боша, нархи билет ранги одами калон меғалта бигем. Салому алайкум. Ма патент супоридум, нашид гирифта, метонам ай сари нав супорам, граница рафта биём? Алайкум салом бародарҷон. Савола пранавистагӣ нестен. Дар ҳолате ки патенти пешинатон ай сабаби дар вақташ насупоридан сӯхта боша, муддати 1 сол патенти нав карда намешавад. Дар ҳолате супорида бошен, бигем ягон беморӣ баромада боша, наметонем. Ё ки бигем мешава ҳолате ки Тоҷикистон мераванд, депортатсия мекунанд, муддати 3 моҳ даромада метонанд, вале вақти патент супорида баъдан мегӯянд ки виестон маҳкамаи даромада наметаванд патентшона бигем. Бе документ Внукова хати бирем ё Жуковский хати? Жуковский хубтаре бародарҷон. Хуб. Салому алайкум акай, илтимос савол ҷавоб диҳед.
модар гражданини РФ дошта боша метавонад депорти фарзанда кушояд. Бале, метавонад ки мақсад кармити лисемия гуфта кушояд. модар, оила, падар шаҳрвандии Россия дошта боша агар. салом акамара спецприём кати кӯдаком роӣ кардан теҷе ки дар паспорт печати запрет задам. Паспорт ман нав кунем метавонем дар омада оли 3 моҳ нашида омадан мона. алейкум салом, не намешавад то виестон кушода нашавад. салом ака, ман золотаи корона қарз дорам 75 000 да стоп шидагия. ман дар шаҳри Питер метавонам бо патент ма продлит кунам. патент карда метавонам документом 100% я сол мешавад ки наспоридам қарз ма. ман патент карда метавонам. обод бошӣ бародар. алейкум салом, қарзи золотаи корона дар документ дахолат намерасонад. фақат мешавад ки дар ҳолати 80 000 100 000 муддати зиёд просроченӣ шавад дар суд битиян, фақат суд метавонад ки баромадаантона Россия манъ кунад то вақти супоридаантона. хоб, ҳамин қадар маълумот. агар як нафарам ки як чи хабардор шуда боша, фикр мекунам беҳтарин. баъзеҳо менависанд меган ай пеши худон мефаҳмем. меган не бародарҳо, мо мақсад нафарҳое ки мефаҳманд, мепурсем шумо саволҳоро аниқ мекунем, баъдан шумода маълумот мерасонем. боқӣ паноҳи Аллоҳ, худона эҳтиёт кунед. боше ҳама вақт.